дуруд ба шумо дӯстдорони барномаи футбол бозии миллионҳо. Инак даври чоруми чемпионати мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои лигаи олӣ ҷамъбаст шуд ва пешсаф ҳам иваз гардид. Ин ҳафта нисбат ба ҳафтаҳои гузашта дар бозиҳои голҳои бештар зада шуданд ва пешсаф тавре гуфтам иваз шуд ва клуби Истиқлоли Душанбе ки давоми се давр ба садри ҷадвали мусобиқот роҳ намеёфт, ниҳоят баъди пирӯзиаш бар дастаи Паншер ба мавқеи доимии худ зинаи аввал баргашт. бозӣ сурати баланд надошт ва Паншер дар рафти он ягон зарба ба сӯи дарвозаи Истиқлол назад ва довари вохӯрӣ Насрулло Кабиров дар ин вохӯрӣ 3 нафар футболбозонро аз майдон ронд. тафсилоти бештари моро пайгирӣ кунед. дастаҳои Паншер ва Истиқлол баъди мусовияшон дар даври сеюм барқчӣ бо Паншер 0-0 ва Истиқлол бо ҳосило 1-1 ба ин бозӣ омаданд ва футболбозони дастаи Истиқлол аз аввалин лаҳзаҳо ба ҳуҷум шурӯъ карданд ва фишорро зиёд мекарданд. инҷо ҳоло манучер Ҷалилов гузариши хуб анҷом доданӣ буд, вале аз дасташ инҷо Равшан Азизов боз дошт ва дар натиҷа ин ҳолат боиси баҳс ҳам шуд. манучер мегӯяд дасти маро нигоҳ доштанд ва бояд қарор дуруст бошад ва Насрулло Кабиров ин лаҳзаҳоро бори дигар такроран дид ва ба қароре омад ки дар ин ҷо дар ҳақиқат Равшан Азизов иштибоҳ кардааст ва корти мустақими сурхро нишон медиҳад. Равшан Азизов ҳамагӣ дақиқаи дагум аст. Бе ин ҳам дастаи Паншер ки ҳамагӣ дар ду бозии пешина мағлуб шуда буд ва акун дар муқобили Истиқлол бозӣ карданӣ буд, бисёр ҳам барои ин даста душвор ҳам хоҳад шуд. аммо бубинед инҷо дағал бозикунӣ дар бозии байни дастаҳои Паншер ва Истиқлол хеле зиёд буд ва инҷо боз як ҳолати дигар ҳоло ба амал омад. Сайдаминов Давлатбек инҷо боз баҳс мекунад бо манучер Ҷалилов ва довар ба ҳарду корти сурх нишон медиҳад. дақиқаи 20-уми бозӣ аст ва аллакай бубинед 3 бозингар аз майдон ронда мешаванд. дар ҳақиқат инҷо яъне ба довар гӯш накардан эҳсос шуд ва ба қароре ки довар баровард онҳо дар ҳақиқат зид ҳам буданд ва дар ин маврид ҳоло ҳам манучер Ҷалилов ва ҳам Давлатбек Сайдаминов аз майдон ронда шуданд ва кори футболбозони дастаи Паншер ниҳоят душвор шуд. вале ба ин нигоҳ накарда футболбозони ин даста 9 нафара тавонистанд ки фишори дастаи Истиқлолро ҳам барҳам диҳанд, дар хати дифоъ иштибоҳ намекарданд. ба ғайр аз он ки зарбаҳои дур зада мешуданд, футболбозони дастаи Истиқлол аз дохили майдони назди дарвоза зарба намезаданд. яъне имконият бештар буд барои муҳофизатгарон аз он ки футболбозони дастаи Истиқлол зарба заданд. баъдан дар ҳамин ҳолат дар дақиқаи 36-ум Амирбек Ҷорабоев мавқеияти хуби аз масофаи дур зарба заданро иҷро кард ва ҳисобро боз кард. 1-0 Амирбек Ҷорабоев ҳоло бубинед, бале аз масофаи ниҳоят дур тақрибан 35 метр ва ин тӯбро дарвозабони дастаи Паншер Ҳоҷимурод Салоҳиддинов надид. дар мавриди дигар боз Амирбек имрӯз дар ин вохӯрӣ бозигари беҳтарин буд, барои он ки дар ҳақиқат беҳтарин ҳам буд. бибинед гузаришҳои хеле хубе анҷом дод ва ин зарбаи бисёр ҳам қудратманди Ризо Деҳқонӣ, ин легионери эронии дастаи Истиқлол ҳам инҷо тӯби аввалинашро дар мавсими 34-уми чемпионати мамлакат ба самар расонид. дар дақиқаи дуюми вақти иловашуда ба қисми аввал ин тӯб зада шуд. бисёр голи ниҳоят зебо ҳам камакак дер монд дарвозабон ва дар қисми дуюм ҳам боз як бори дигар футболбозони дастаи Истиқлол фақат аз масофаи дур гол заданашон мумкин буд, чунки гуфтам ки инҷо ба пуррагӣ Паншер дар хати ҳимоя буд ва нагузошт ки ҳамлагарони дастаи Истиқлол ба задани гол муваффақ шуданд. аммо дар ин ҷо тавонист ки маҳз Алишер Ҷалилов ҳамин якбора ин голи зеборо ба самар расонад. бубинед партоби хеле олӣ буд инҷо аз ҷониби Рустам Камолов ва тӯб ворид тӯри дарвоза шуд. 3-0 ва Истиқлол дар як вохӯрӣ душвор гӯем агар хато намекунем, чунки бозӣ на он қадар таваҷҷӯҳи мухлисонро ҷалб карда буд ва дар натиҷа 3 имтиёзро Истиқлол гирифту ба зинаи аввал баромад. анҷом мерасад дастаи Истиқлоли Душанбе боз 3 имтиёзро ба даст меорад ва акун ба садри ҷадвал бармегардад. мубориза дар дифоъ мушкиле нест аст. мо ба ин бозӣ хуб тайёрӣ дидем, не ки хай худатон дидед. ман як чӣ гуфтаниям ки ман аз шогирдон мефахрам ба ин бозишон. мисли
ба забони русӣ гӯянд ё ки ба забони умумии ҷаҳонӣ ҷентлмен ба забони тоҷикӣ мисли шербачҳо бозӣ карданд. Ин 8 каса муқобили чемпиони чандкаратаи Тоҷикистон ин мушкил аст бозӣ кардан, яке бачаҳо хуб бозӣ кардан. Ман рости гап мефахрам бозӣ хуб кардан. Ман ягон мушкилӣ намедонам. Мушкилӣ фақат шумо худатон дидед ки бачаҳо хуб вай мешаванд. Ягон аз дидои тактикӣ ягон дар дифоъ хато накарданд ки Истиқлол ба мо гол занад. Вы понимаете, тяжело играть с командами, которые вот сидят в обороне всю игру. И скажу так, что у нас мало таких исполнителей, за счет кого можно эту оборону скрывать. Я перед игрой сказал, бейте побольше поворотом, и все. Ну, предугадать никогда результат не может, потому что футбол сейчас все уже умеют играть, и любую команду. И чемпионат Таджикистана, я так скажу, что очень приличные команды. Они и все на сборах подготовились, и игроков хороших приобрели. Поэтому в этом году намного будет тяжелее всем командам, чем в прошлые года. бозии аз ҳама зебои муҷаллои ин давр маҳз байни дастаҳои клуби марказии варзиши артиш ва барчии Ҳисор сурат гирифт. Дар ин вохӯрӣ дастаҳо ба дарвозаи якдигар 6 тӯб зада натиҷаи мусовиро дар пай гузоштанд ва барчион муяссар шуд ки дар дақиқаи панҷуми вақти иlovашуда ба нимаи дуввум аз бохт раҳо ёбанд. клуби марказии варзиш дар нишондодҳои бозиҳои байни ҳамдигарӣ беҳтар аст. 18 ғалаба дорад ва 15 бохт. барчи бошад имсол бозии хеле خوب نشون میدهد. حالا فوتبالبازان دسته کلوبی مرکزی ورزش ارتش که با پیراهن‌های زرد در میدان هستند کوشش زیاد کردند که اینجا با این بازی نقطه اساسی رو یعنی شدن گل رو با پروتکل بازی ثبت کنند و همینطور هم شد. حالا علاقه دقیقه ششمی وخوری است این عبدالخلیل بورونف باشد که از کنار راست خیلی گزارشی خوب انجام داد، هرچند محافظتگر به او халал ворид кард. бибинед ту баъди ба муҳофизатгар задан ба Боронов зад ва хати дарвозаро убур намуд. ҳисоби 1-0 ва Куайек Годсон ҳам инҷо ба иштибоҳ рӯ дод. бибинед инҷо ҳамин зарбае ки зада мешавад бисёр ҳам мутлақо хуб буд, аммо инҷо ту баъди ба бозигари дастаи барчи бархӯрдан вориди тури дарвоза гардид. барчион зуд ба ҳуҷум гузаштанд ва баъд аз ин голи задаашон як ҳуҷуми хеле хубро ташкил карданд. Азизбек Далиев яке аз бозигарони беҳтарини ин вохӯрӣ дар ҳайати барчи буд ки ва инҷо як зарбаи хубе мезанад Далиев ва муҳофизатгар Комрон Иброҳимов ба иштибоҳ роҳ медиҳад ва ин тӯб вориди тури дарвоза мегардад. худ гол аст, яъне тӯбе ки аз ҷониби муҳофизатгар ба тури дарвозаи клуби марказии варзиши артиш ворид шуд. як бори дигар ин ҳолат ба мо нишон дода мешавад. бисёр ҳолати зебо ва Далиев дар ҳақиқат бисёр ҳам меҳнати зиёде кард ки ин тӯб вориди тури дарвоза гардад. хуб баъди баробар шудани ҳисоб акун футболбозони дастаи барчи дигаргуна бозӣ карданд. инҷо ҳуҷумҳои пайдарпайашон ва бибинед инҷо аллакай ҳисоб 2-1 аст ва Фредрик Асанте голи худро дар мавсими имсола ба ҳадаф мерасонад. 2-1 барчион ба сафи пеш баромаданд. хуб ҳоло ки инҷо шумо бибинем бисёр як ҳолати хубро Фредрик Асанте иҷро кард ва 2-1. имрӯз дар ин бозӣ Мадаминов бисёр ҳам қобилияти хуб дошт, ҳавлагари дастаи барчи ва маҳз ӯ метавонист худаш ҳам гол занад, аммо ин тавр нашуд. боз як ҳуҷуми дигари барчион дар инҷо ба поён расид ва баъдан футболбозони дастаи клуби марказии варзиши артиш шояд бозиашонро дигар ҳам карданд. ҳоло инҷо бинед қисми дуюми вохӯрӣ аст ва баробари оғоз шуданаш тӯб вориди тури дарвоза мегардад. ин зарбаё ҳам аз ҷониби боз як бозигари аҷнабии клуби марказии варзиши артиш Лукас зада мешавад. 2-2 Кевин Лукас дар мавсими имсола ҳам аллакай мо дидем ки ӯ чӣ гуна бозии хуб ҳам нишон медиҳад ва инҷо голи дастаи клуби марказиро ҳам ба номи худ сабт кард. ҳоло такрори бомаром, такрори хеле ором ки шумо инҷо дидед ва футболбозони дастаи клуби марказӣ боз ҳам ҳуҷумҳои пайдарпаи худро зиёд карданд ва Куайек Годсон дарвозабони дастаи барчи
ин ҳолатҳоро барҳам зад, вале футболбозони клуби марказии варзиши Артиш ва ҳамчунин Барчи бо ҳамин голҳои задашон осуда нашуданд. Баръакс дар ин ҳолат футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш баъди голи Шаҳбоз Ҳабибов дар дақиқаи 74 боз ба сафи пеш баромаданд ва 3-2 акнун дар ҳисоби 2-1 акнун ба 3-2 тоб хӯрд ва клуби марказӣ дар сафи пеш қарор дорад. баъди ин гол футболбозони Барчи бисёр ҳам хуб бозӣ карданд. ҳоло биёед як бори дигар аз ин голи задашуда баҳравар мешавем. чӣ гуна голи зебое ҳам буд ки инҷо воридтури дарвоза гардид. Шаҳбоз Ҳабибов ин ҳам голи аввалаш аст ва ин ҳуҷуми футболбозони дастаи Барчиро бибинед. қариб буд ки ҳоло Меҳрон Мадаминов интиҳоро воридтури дарвоза кунад, аммо инҷо як иштибоҳ эҳсос мегардад ки футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш инҷо пешпо гузоштанд. маҳз ба Далиев, Азизбек Далиев ва довар ҳам барои дидани ин лаҳзаҳо меравад ва қарори худро хоҳад баровард. бубинед инҷо ҳамон баҳс аст. довар чӣ нишон медиҳад инҷо? бале ҳолати такрору бози бори дигар мебинем. бале пешпо буд ва довар зарбаи пеналти таъин мекунад. ин дар ҳоле сурат гирифт ки 6 дақиқа ба вақти асосии бозӣ зам карда шуд ва Азизбек Далиев бо зарбаи нивад олияш ҳисобро баробар мекунад. 3-3 дақиқаи 96. бозигари бисёр ҳам ҷолиб буд. бисёр малакаи моҳороти фардии зебо ҳам дорад ки хуб бубинед инҷо ҳамин бархӯрд боз ҳамон Азизбекро зада аз пои афсонида буданд. довар инҷо инро хуб дид. Лукас Кевин инҷо қоидаи бозиро вайрон кард ва дар натиҷа ин бозӣ бо ҳисоби баробарии 3-3 ба поён расид. ҳулбуки восе ки баъди 3 даври чемпионати мамлакат дар қатори пешсафон ҷойгир шуда буд, ҳатто дар садри ҷадвал ҳам қарор дошт, ин навбат дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе дастаи эсхати шаҳри Хуҷандро ба ҳузур пазируфт. ин бозӣ аз ҳама серголи ин давр ба ҳисоб меравад. бонгдорон он қадар ба дастаи нави лигаи олӣ ҳулбук фишор оварданд ки интизор ҳам намерафт. нимаи аввал муайян кард ки эсхата танҳо барои ғалаба дар ин вохӯрӣ ба майдон омадааст. дастаи ҳулбук бо эсхата ду бозӣ анҷом додааст, яке мусовӣ ва яке бо бохт ҷамъбаст шудааст ва имрӯз ки дар мавсими нав инҳо бо ҳам вомехӯранд. албатта ҳулбук дар қатори пешсафон тавре гуфтем ҳасту инҷо мубориза мебарад, вале онҳо ба иштибоҳ роҳ медиҳанд. ҳоло бибинед инҷо ҳуҷуми футболбозони дастаи эсхата аст. бисёр ҳам як гузариши хуб аст, аммо инҷо Гюбеку Проспер дарвозабон ки корти зард ҳоло гирифт иштибоҳ мекунад ва зарбаи пеналти таъин мешавад. Гюбеку Проспер ҳоло зарбаи пеналти таъин мешавад. акнун аз ҳамин дарвозабон бастагӣ дорад ки чӣ гуна зарбаро мегардонад ё не наметавонад ва дар натиҷа Бахтиёр Зарипов дар дақиқаи 7 ҳисобро боз мекунад. шурӯи бисёр хуб барои дастаи эсхат аст ва гумон буд ки инҷо ҳулбуки дар баробари дигар дастаҳо хеле хуб бозӣ карда буд. ҳоло бибинед як бори дигар худи ҳамин Бахтиёр Зарипов чӣ гуна аз ду муҳофизатгар иштибоҳи муҳофизатгарони дастаи ҳулбукро истифода мебирад. ин Алишер Холмуродов инҷо ба иштибоҳ роҳ дод ва зарбааш ҳам зарбаи олӣ буд ва 1-0 мо борҳо ин голро нишон додем ва ин ҳолате ки ҳоло таҷлили гол буд. ҳоло футболбозони дастаи эсхата боз ба ҳуҷум мераванд. боз як имконияти хуб барои голзанӣ аст. боз як ҳолате ки мебинед ҳама бозигарони дастаи эсхата ба ҳуҷум мегузаранд. имрӯз корашон ба ҳуҷум бастагии зиёд дошт ва дар натиҷа Иброҳим Эшонхонов дар дақиқаи 23 ҳисобро афзуд. хуб инҷо Шӯҳрат Умаровро бибинед бисёр ҳам шод аст ки чӣ гуна дар 22 дақиқа дастпарваронаш шогирдонаш ҳамин гуна бисёр як бозии хубро ҳам бар ҷой гузоштанд. як бозисозии хубе ки инҷо дар натиҷа бо гол ҷамъбаст шуд. қисми аввали вохӯрӣ бо ҳамин голе ки ҳоло дидем мо инҷо ба поён мерасонем. 2-0 аст. дастаҳо дар қисми дуюм ба бозӣ омаданд ва боз инҷо як партоби хеле олӣ аст аз ҷониби бозигарони дастаи ҳулбук аст ва инҷо Франклин
Мамаянгона тӯбро ба номаш сабт мекунад. ҳоло ин бозингар мегӯяд партоб ҳам бисёр партоби олӣ буд аз ҷониби Вафо Хохоманишӣ, яке аз муҳофизатгарони дастаи Ҳулбук, ва ин голи задашуда каме рӯйбаланд Ҳулбукро ҳам кард шояд, аммо онҳо ба иштибоҳ роҳ доданд дар маркази майдон. Боз як бозигари дастаи Эсхата ба пеш меравад ва ин навбат бо маҳорати ниҳоят олӣ ин тӯб зада мешавад. Мубинҷон Муминов баъди ба бозӣ омаданаш тӯби навбатии сеюми дастаи Эсхатаро ба самар мерасонад. Гузаришаш ҳам хуб буд ва дар марказ маҳз муҳофизатгар ба иштибоҳ роҳ дод. Мубинҷон Муминов ин голи аввалаш аст дар баҳси мисола. бибинед бисёр ҳам хуб мавқеи Юбек Просперро гӯем шикаст, агар ин ҳамин тавр гуфта мумкин бошад. пас боз идомаи ин бозӣ аст. Боз як ҳуҷуми футболбозии дастаи Эсхата ва боз як голи дигар. ин аллакай шумораи голҳо хеле афзуд. ин аллакай Асадбек Махтумов, на инҷо ҳолати нобозӣ мегӯянд ёвари доварон, ва инҷо Асадбек Махтумов дар ҳақиқат голи чорумро зад. ҳоло як бори дигар инҷо шояд бозбинӣ мешавад довар чӣ мегӯяд. ҳоло инҷо дар ин ҳолат бале Саёдҷон Зайниддинов баъди дидани ҳолати ин бозӣ ин тӯбро ҳисоб мекунад. дақиқаи 88 ҳисоб 4-1 шуд. акун дастаи Эсхата метавонад ки дар ин бозӣ се имтиёзи дигар ба даст орад. Эсхата дастаи пурқувват ҳам ҳаст. бибинед инҷо гузаришаш байни ду муҳофизатгар беиштибоҳ аст ва аз рӯи қоидаи бозӣ ҳам буд. ҳоло бибинед як бори дигар инҷо маҳз Вафо Хохоманишӣ дар инҷо ба иштибоҳ роҳ дод, ба ин тӯб нарасид ва футболбозони дастаи Эсхата боз як ҳуҷуми дигарро ташкил карданд. ҳоло бибинед гузариши зебо аст ва дар натиҷа Мубинҷон Муминов голи дуюми худро ба самар мерасонад. ин дақиқаи 92 вохӯрӣ аст, яъне дуюми вақти изофашуда, дақиқаи дуюми вақти иловашуда аст. футболбозони инҷо дастаи Эсхата ба комёбӣ муваффақ шуданд. ҳоло бибинед бозиашон ниҳоят ҷолиб ҳам буд, зебо ҳам буд, партобошон, ва инҷо ҳатто Гбеко Проспер метавонист ин тӯбро бигирад ва тавонад ки инҷо кӯмаки хубе ҳам ба дастааш расонад, аммо ин тавр нашуд. бибинед ки бозигарони ба майдон омада аз ҷумла Мирҷалол Қосимов буд ки нав партоби хуб анҷом дод ва ниҳоят лаҳзаҳои дигаре фаро мерасанд ки дастаи Ҳулбук аз масофаи дур бо зарбаи Сафаралӣ Каримов ҳисобро тағйир медиҳад. ҳоло як бори дигар биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба ин гол ки чӣ гуна зебо зада шуд ва футболбозони дастаи Эсхата бо ҳисоби 5-2 зафар ёфтанд. аз дур зарбаҳо ин навбат дар даври чорум хеле зиёд буданд ки яке аз ин зарбаҳо ба Сафаралӣ Каримов мансубият дорад. ин зарбаи олӣ. дар нахустин бозӣ бошоки Ҳулбук ва Эсхата дар лигаи олӣ дастаи Эсхата 5-2 дар сафар ғалаба мекунад. бисёр сипос мегӯем бинандагони Регги Тадаст ки имсол дар Лиги Чемпионҳои Осиёи ду Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад, бо ҳузури мухлисонаш дар варзишгоҳи Талко Арена садди дастаи Равшани Кӯлобро шикаста натавонист. Баръакс, Равшан аз як вохӯрӣ то вохӯрии дигар бозиашро беҳтар мекунад ва пай дар пай ғалабаи дуввумашро ба даст овард. Асла муҳим дар муқобили дастаҳои пурқуввату номдор Хуҷанди Хуҷанд 4-1 ва Регги Тадаст 2-0 пирӯзӣ ба даст оварданаш мухлисонро умедвор мекунад ки дар мавсими нав бозиҳои аз ин ҳам ҷолибро дар иҷрои Равшан бубинанд. дар чунин майдон бозӣ кардани дастаи Равшанро сармураббиашон пеш аз ҳама ба он донист ки бисёр душвор буд. мегӯяд тайёриҳоямонро дар майдонҳои сунъӣ оғоз кардем, аммо имрӯз дар майдони табиӣ бозӣ мекунем. барои Равшан ҳам хеле душвор буд, аммо футболбозони дастаи Равшан инҷо як корномаи бисёр олие анҷом доданд. аз он хотир ки ҳамеша дар хати ҳуҷум буданд. бозии футболбозони дастаи Регги Тадаст ки тавре гуфтам имсол шарафи Тоҷикистонро дар Лигаи Чемпионҳои ду ҳимоя мекунанд. онҳо хати дифоъашон аз ӯҳдаи муҳофизат кардани дарвозаашон набаромад ва дар натиҷа
футболбозони дастаи Равшан ба ҳуҷум гузаштанд. Инҷо як қоида вайронкунӣ аст. Бубинед ва довар ба нуқтаи 11 метра ишора мекунад ба пеналти. мухлисони дастаи Равшан инҷо хеле зиёд буданд ва ҳоло Шеридин Бобоев бале гол мезанад. Ин голи навбатии Шеридин, голи сеюмаш дар чемпионати мамлакат аст ва инҷо пешпоймонӣ ба футболбози Аянвале Алоулу аст ки маҳз баъди афтонидани ӯ зарбаи пеналти таъин шуд. дастаи Регар метавонист ки дар ин бозӣ тағйирот ворид кунад шояд, вале футболбозони Равшан бошанд бисёр дақиқ бозӣ карданд. маҳз дарвозабонашон Евгений Гриценко дар чанд маврид тавонист ин ҳисобро нигоҳ дорад ва баъдан футболбозони Регар Тадас дар ҳақиқат дар майдони хонагиашон натавонистанд як муқобилияти олие дар муқобили дастаи Равшан дошта бошанд. ҳоло биёд ин зарбаҳояшон чӣ гуна сода аст, аз майдон то берун меравад. ҳам легионерҳо ва ҳам футболбозони дохилӣ коре карда натавонистанд. ҳоло бибинед боз як партоби олӣ ва боз як имконият. Шодӣ Муродов як паси олӣ медиҳад ба Шеридин Бобоев ва Шеридин голи чорумашро дар мавсим мезанад ва дар ин бозӣ голи дуюмашро. ду бозӣ аст ки пай дар пай Шеридин Бобоев ба дарвозаи ҳарифон ду голӣ мезанад. аммо гол бисёр голи зебо аст. боз як ҳуҷуми инҷо дидед Шодӣ Муродов чӣ гуна Шеридинро хуб дид ва дар натиҷа ин бозӣ бо ҳисоби 2-0 ба нафъи Равшан ба поён расид. Хорошая игра. Равшан поздравляю с победой. Цена одной ошибки, которая была в первом тайме, она повлияла на ход матча. Так, ребята старались, а ничего такого нету. Это футбол. Сегодня, наверное, победил сильнейший. Это был Равшан. Поздравляю, все, больше никаких слов нету. Надо дальше работать, надо брать очки. Тяжело, конечно, дома играть первым номером и пропускать контрвыпад и пропускать голы. Тяжелый матч. Первый раз играем на натуральном поле. После синтетики, конечно, на самом деле сложно, но игра, честно говоря, такая боевая. Две команды, обе жаждали крови, как говорится, поэтому по игре нам больше сегодня и повезло, и плюс мы использовали те моменты, которые создали. Поэтому я еще раз могу повторить только, что две команды сегодня старались, показали боевой характер, и было интересно смотреть. ба дастаи Хуҷанд муяссар шуд ки дар мавсими имсолаи футбол ба аввалин ғалабааш ноил шавад ва ин дар ҳоле рух дод ки дар вохӯрии ду дастаи вилояти Суғд Хуҷанд Истаравшанро бо натиҷаи 1-0 мағлуб намуд. се имтиёз имкон дод ки Хуҷанд аз зинаи охир ба ҷои нӯҳум барояд. се бозиро пай дар пай бохтанд барои дастаи Хуҷанд. ин таърихи даста шояд ёд надорад дар оғози мусобиқа, чунки Истиқлол 1-0 ғалаба кард, Вахш 2-1 Хуҷандро ва ниҳоят Равшан 4-1 Хуҷандро шикаст дод. имрӯз мухлисони дастаи Хуҷанд ба ин варзишгоҳе ки дар шаҳри Хуҷанд асту Спартак ном мебарад, майдони алафӣ аст, табиӣ аст ва футболбозони дастаи Хуҷанд бисёр кӯшиши зиёд карданд барои дар ин бозӣ ба ғалаба ноил шудан ва ниҳоят футболбозони ин даста тавонистанд ки дар ҳамин бозӣ ба комёбӣ муваффақ шаванд. ин ҳам дар ҳоле аст ки довари вохӯрӣ ба дарвозаи дастаи Истаравшан инҷо зарбаи пеналти таъин мекунад. ҳоло боз як зарбаи пеналти дигар дар даври чорум аст. хеле зиёд шуданд. Пол Шон Камолафе ҳисобро боз мекунад дар ин дақиқаҳои 11-уми вохӯрӣ. бозигари нигериягӣ дар ин бозӣ ҳамчунин бозигари беҳтарин эълон гардид. аммо дар ҳолате ки мо бо шумо инҷо мебинем, футболбозони ҳарду даста лаҳзаҳои голзанӣ зиёд доштанд. аз ҷумла дастаи Истаравшан метавонист
дар ин бозӣ ҳисобро баробар кунад. Султонбек Фозилов як зарбаи хуб зад, дарвозабон бо душворӣ баргардонид ва боз дар натиҷа 2-1 ба поён расид. Игра очень прошла плодотворно, очень сыграли хорошо. Хочу поблагодарить наших болельщиков. В дождь они приехали, болели за команду. Ну, видите, это футбол, одна грубая ошибка, пенальти, и мы проиграли игру. Хочу поздравить команду Худжан с выигрышем. Мы будем работать, видите, у нас в каждой игре получается вот ошибки, и мы будем работать над этими ошибками, наверное, чтобы в дальнейшем быть, чтобы болельщики наши уходили с поднятой головой со стадиона. аввалан мехоҳам аз мухлисони дастаи Хуҷанд бахшиш пурсем ба он бозиҳои аввали мусобиқа, лекин боз мехоҳам гӯям раҳмат гӯям ба мухлисоне ки ҳамин рӯз омадан дастара ба ин нигоҳ накарда ки натиҷаи хуб нест, дастара дастгирӣ карданд ва албатта ҳаракат мекунем ки мухлисои худро шод кунем. Дар бораи бозӣ чӣ гуфтаниям? Бозиро хеле хуб сар кардем, лекин аз он мушкилие ки дорем аз ҳисоби бозингарое ки лат хӯрдагиянд, 4 бозингари дастамон дар бозиҳо иштирок намекунанд ва 2 корти сурх дорем. Аз ҳамин нигоҳ карда ба он мушкилиҳо аҳамият дода нигоҳ кардем ва камтар мумкин он бозӣ нишон надодем ки ба мухлисо мумкин шод бошад, ҳамчунин ҳам ба мо мураббиён, лекин раҳмат барои бачаҳо ки то охири бозӣ тонистанд он хусусияти худро нишон диҳанд ва ғалабаро ба даст биёранд. ниҳоят дар даври чорум ягона бозие ки бо натиҷаи мусовӣ ба анҷом расид, ин вохӯрии ҳосилоти Фархор ва Вахши Бохтар буд. бозигари дастаи ҳосилот Ислом Зоиров маротибаи дуввум аст ки ҳосилотро аз мағлубият раҳо мекунад. ин бозигар бо голи зебои задааш дар вохӯрӣ бо Истиқлол қаҳрамони наворҳои интернет гардидааст. дар ҳақиқат чунин ҳам ҳаст. дастаи ҳосилот имрӯз ба ҳайси мизбон Вахшро дар варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Тухсузода қабул кард, зеро аллакай футболбозон дар майдонҳои табиӣ бозӣ мекунанд. ин хеле хуш аст ва инҷо зарбаи ниҳоят олӣ дар дақиқаи 40 зада мешавад аз ҷониби Нуриддин Ҳамроқулов. боз як голи дигар аз масофаи дур. бубинед, аз масофаи дур ин дар даври чорум маҳз голҳои зиёде ба қайд гирифта шуданд. бозигари дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар бозии гузашта ҳам як тӯб ба самар расонида буд. ҳоло бошад инҷо бубинед Маҳмадшарифи Саидхоҷа инҷо қоидаи бозиро вайрон мекунад ва довар ҳам инҷо барои ӯ корти зард нишон дод, аммо Гулмуроди Саадулло ва бубинед ӯ боз як нав ҷӯшу хуруш ба ҷӯш хуруш меояд ва ба довар чизе гуфт ки ӯ корти зардро ба сурх иваз намуд. дақиқаи 70 буд ва дастаи ҳосилот як нафар кам монд. барои ин даста баробар кардани ҳисоб шояд душвор ҳам буд. бибинед як бори дигар ин ҳолат нишон дода мешавад ки бале шояд таҳқир кард ки довар шунид ва ин корро ба иҷро расонид. аммо ин голи ниҳоят ғалатӣ аз ҷониби Ислом Зоиров, ин голи дуюми ғалатияш аст. бубинед боз аз масофаи дур, боз як зарбаи олӣ ва инҷо Адам Ковач дарвозабони дастаи Вахш хеле қафо монд ва бозӣ бо натиҷаи 1-1 анҷом ёфт ва барои ҳару даста муфид ҳам ҳаст. ما خب خیلی برای یک بازی خیلی چیزها میتونه تأثیر بذاره. یکیش خود میدانه. میدان بی حد خوب بود، شرایط بسیار عالی بود، ولکن ما قریب 3 ماه در میدان صنعی مشق کردیم و یک دفعه اومدیم در این میدان. قسم اول اون چیزی که ما میخواستیم مثل بازی هفته قبل که انجام دادیم متاسفانه نشد و روی یک اشتباه و یک غفلت ما گل خوردیم و تمام تلاش این بود تعویض کردیم. 2 تا تعویض اجباری داشتیم، مصدومیت داشتن و متاسفانه اون بازیکن ما در عین تجربه بالاش نمیدونم چرا اون کار کرد که تیم رو 10 نفره کرد. از دقیقه 70 ما برنامه‌های دیگه داشتیم که به گل برسیم و به موفقیت برسیم، ولی متاسفانه ما یک مقدار امروز دچار بدشانسی هم شدیم. بازی خیلی خوش در نقشه کشیدگی ما بازی کردیم، فایده دیدیم، گل زدیم، نکه توخیرش بچه‌ای که زمین در اومدن و یا توخیرش کار کردن نتونستن، برای همون غلبه را دست دادیم. خیلی بازیگر قبول میکند قراری در درون میدان، برای همون چخیلی قرار قبول میکنند، ای وابسته ایو مامید میشود. همون حساب
хабар ҳамихи бозӣ кардан барои мо ҳечи гуфта наметавонем, барои болои ҳамида кор кардан ҳар як недостаткаи мо аст. камбудӣ ҳастанд, бале. ба ҳамин тартиб дӯстони гиромӣ даври панҷуми чемпионати мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои лигаи олӣ 11 апрел шурӯъ мегардад. Барқшӣ бо Ҳулбук, Вахш бо Паншер, Истиқлол бо клуби марказии варзиши Артиш, Равшан бо Силот, Эсхата бо Хуҷанд ва Истиравшан бо Регриса даст вориди майдон мешаванд. дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаи футбол бозии миллионҳоро ба поён мерасонем. боқи сиҳатманду пирӯз бошед. хайр то боздид. ба варзишгоҳ оед ва бозиҳоро тамошо кунед.